Эй, салом алейкум, мардуми ғариб, апа, хоҳаракои ма, ҳама каса созак, хубак, тупаки, ҷамаки, кирдаки, кулулак, реждакин. Як ҳавли 8 сотих мемонум, бачаҳои ша, барои мардуми ғариб, шаш дар хона, ба тамоми боғ роғ. Ай бародаро, апа, хоҳарако, нигоҳ кунен, боғ роғ шабами, бовар ки фаслеш да буфрӯш, ҳами суми хонара мебурӣ. То ин қадар, мардуми ғариб, апа, хоҳарако, боғ роғ мекунӣ, ришт айноф поён мешава, ҷубораки об, ош, постоянка. Хона шаҳри Душанбе, поёни корвон, рӯ парӯи заправкаи Фирӯз, маҳаллаи Заркамар, рӯ парӯи заправкаи Фирӯз, маҳаллаи Заркамар, лави рай. Инаиҷа алоҳида инаи ҳоҷатхонаву кухнию баняву рӯҳканаку муҳканаку пӯшоваку саршувак инаиҷа алоҳида мешава. Ду тай дига подвали алоҳида дора, бародаро. Иҷада хона бигем полный, агар бо айбулуш як этажи дига бихезони, се этажаш кунӣ, иҷоза дора, мега соҳибхона. Боғ роғ бам, хали либ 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 мекуна, ҳама мевоҳо либлиб. Ай мардуми ғариб, апа, хоҳарако, нигоҳ кунед, ки хонаи 2 миллионара барои шумо резко нархша 1 300 000 кардагем. Тай кати тай чойлобу болои чойлобу бари чойлоб ҳама ири либлипи мевай. Хулоса, мардуми ғариб, чӣ кор мекунен? Ин меваора э пул надорам, агани хидам э хар мешинам, тай меваош да, бовар ки барои касали дил, барои касали руда, барои касали ҷигар, ҳама чи да фоида дора. Мардуми ғариб, апа, хоҳаракои ма, ҳама каса бишинен, чой кабутадам кунен, симсимаки рӯзшавӣ. Ай, нигоҳ кунен, е и хона дара би, бачаё, ча хона дара нигоҳ кунен, ҷилва мезана. Уҷа бо ду хонаи дигай, ина бо як хонаи дига иҷадай, уҷа ду хона мешава. Хулосаи дига ина иҷа аз спальни дига мешава. Э, мардуми ғариб, крыша яқат мансарай, иҷа баня буд, ҷай хонаи дига, крыша яқат мансарай. Мардуми ғариб, апа, хоҳаракои ман, нархи 1 300 000, 8 сотих замин, шаш, ҳафт дар хона, мева либ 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 мекунам, фақат мева мезанӣ, зардолу шаф. Ина соҳибхона, бачаюча, зардолу, шафтолу, хирмо. Э, мардуми ғариб, успеть, номрора мемонам, занг бизанед. Худо нигаҳатон дари, бародарда, фаврӣ пул дар корай.